Ассалому алайкум, ҳамдиёрони азиз, аъзони гурӯҳи «Ангур ва боғ». Якта эълон дорам оиди себи қоқ ва сиёҳолу хушк. Себи хушк ва сиёҳолӯи хушк ба фурӯш бароварда шудааст. Себҳо ниҳоят хушсифат ҳастанд. Мана бинед, гӯштдор. Мана ина ман дубула кардам. Ниҳоят гӯштдори бомазза аст, чунки ин себҳо чор тақсим карда шудааст, тунук бурида шудагӣ нестанд, ғафс бурида шудагӣ аст. Ҳамаш гӯштдор аст. Ҳанам хел мехӯред, роҳат мекунед. Ман хӯрдам, роҳат кардам, аз калимаи роҳат, яъне ки нағз, бениҳоят, аз калимаи бениҳоят бамазза. Сиёҳолу ҳам бениҳоят бамазза, инро ҳам чашидам. Бисёр қимат не, нархаш 3 сомонӣ гуфтанд. Марҳамат, дар нуҳум километр воқеъ аст. Шумо муроҷиат кунед, ман телефони фурӯшандаро дар қабати эълон мемонам. Акам номашон Бегиҷон аст ва 1 тона себи қоқ доранд ва тахминан бо 1 тона сиёҳолу доранд. Дар дигар ҷо ҳам сиёҳолушон ҳаст, гуфтанд. Себи қоқашон ҳо аз ҳамонҷо омадагӣ, ҳамҷа хушк шудагӣ мондагӣ, ки напусад. Ҳамдиёрони азиз, кадоме харидорӣ кунад, агар пушаймон намешавад, барои ки ина бинед, ғафси себро, себи қоқаро бинед, ғафсиш чӣ қадар гӯштдор аст ва сиёҳолу бо донааш хушк шудагӣ аст. Ана, ҳамдиёрони азиз, муроҷиат кунед, себи қоқро харидорӣ кунед, себи хушкро.